Дӯстони азиз, ина мо омадем хонае, ки сериали туркӣ мешавад. Бисёри худ дӯст медорем, медорем ин кинора. Номи кино «Ялы чапкыны». Ба русӣ «Зимородок» мешавад. Ара, шумо ай чӣ хароҷи ҷур омадем. Инами хонаида. Халис Корҳан, Ферид. Инҷа охранник дора. На, охранник намемона, ки видео кунем, сурат бигирем. Ай наздикӣ касе ки меоя, охранник меброя, ҳамара сур мекуна. Ина я мошин омад, дар шавӯй кардан, давита када успеть кадем. Охранника бине, мега: «Видео накун». Охранник мега: «Видео накун». Мераба, мега: «Видео накун, видео накун». Ин мошини ки боша, хеле омад, биромад. Кадом бечорае ки мебиёд, пеши ҳами дар места, ӯ охранник сразу меброя, ҳама.